یک طبیبی تاجیک نخستین ҷарроҳии шунтии қалбро дар Хуҷанд анҷом додааст бо гумони иртибот ба гурӯҳи тундрави динӣ боздошт шудааст. абдумалик саломов, ҷарроҳи маркази ҷарроҳии дил ва шаҳриёни вилояти суғдро бо гумони иртибот бо пайравони равияи мамнӯи динии салафиҳо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дастгир карданд. боздошти ӯ моҳи сентябр сурат гирифтааст, вале мақомот то ҳол тафсилоти дастгир кардани ӯро шарҳ намедиҳанд. аз рӯи иттилои дарёфти радио Озодӣ баъд аз боздошт ва ҳам шурӯъи тафтишот, Саломов дар боздоштгоҳе дар шаҳри Хуҷанд нигаҳдорӣ мешавад. мақомоти додистонӣ ва ҳифзи ҳуқуқи суғд боздошти Саломовро тасдиқ карданд. ба гуфтаи манобеъи наздик ба тафтиши қазия, дар парвандаи ӯ зикр шудааст, ки Абдумалик Саломов бо гурӯҳе иртибот дошт, ки ба пайравӣ аз равияи мамнӯи салафиҳо гумонбар дониста мешаванд ва ӯ дар маҳфилҳои палави ин афрод ширкат мекардааст. Абдумалик Саломов 41 сол доштааст ва ба гуфтаи ҳамкоронаш соли 1999 донишгоҳи тиббии Душанбе ба номи Абуалӣ ибни Синоро хатм кардааст. соли 2005 дар бемористони бемориҳои дил дар шаҳри Хуҷанд ба кор оғоз карда, сипас дар Москав дар бахши ординатураи ихтисоси ҷарроҳии қалб ва бо унвони номзади илми тиб ба суғд баргаштааст. ҳамкоронаш Абдумалик Саломовро як мутахассиси хуб мешиносанд ва мегӯянд, ки дар тӯли фаъолияти корияш ӯ дар ҷарроҳии қалбӣ бештар аз 100 бемор ширкат карда ва онҳоро аз марг наҷот додааст. ман гуфтанӣ ҳастам, ки ҳамчун инсон, ҳамчун мутахассис дараҷаи олӣ аст Абдумалик Саломов. хай ман медонам ҳам намозхон буд ва одам ба ҳаҷи умра рафтагӣ буд, ба он ка сахт намерасид ба беморон. ҳамчун инсон бениҳоят муносибати хуб дорад. мо бениҳоят хафа шудем. мо инҷа марказ мо як дӯсти наздик, рафиқи наздик, ҳам мутахассиси хубро ҳозир гум кардем. ва ҳамаи бурда партофтагӣ бо ин. дар Тоҷикистон солҳои ахир садҳо нафарро бо гуноҳи пайравӣ аз ҷараёни салафиҳо ва узвият дар созмони ҳизбу таҳрир ба солҳои тӯлонии зиндон маҳкум карданд. дар баъзе ҳолатҳо маҳкумшудаҳо худро то охир бегуноҳ меноманд ва мегӯянд қурбонии тӯҳмат шуданд. баъзе аз онҳо мегӯянд ба ҷуз аз намозхонӣ ва риояти меъёрҳои зиндагии як мусулмони оддӣ кори дигаре накарданд.